ҷамоддинзода сорбон ҳастам, донишҷӯи курси дуюми факултати технологияҳои инноватсионӣ донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммадҷон Осимӣ. Айни замон ман барои шумо шеъри «Ватанро дӯст медорами» устод Муҳаммадхоибро қироат менамоям. Дар он соат ки мадҳуш одамон аз бодаи хобанд, чароғи рӯзро дар тоқи тори шаб намеёбанд. Мани бедор бо аҳли диёрам роз мегӯям, суханро бо нигаҳ яъне ки беовоз мегӯям. ба ҷои мо фақат он лаҳза манро дӯст медорам, нишони арзу меҳрамро, суханро дӯст медорам. худамро соҳиби мулки кӯҳанро дӯст медорам, ватанро дӯст медорам, ватанро дӯст медорам. садои мурғакону мерасад бонги азон бар гӯш, пур аз овоз мегардад гулӯи олами хомӯш. зи хона бо дили пурмеҳр ҷониби дарвоза метозам, ба истиқболи рӯзу рӯзгори тоза метозам. худамро соҳиби мулки кӯҳанро дӯст медорам, ватанро дӯст медорам, ватанро дӯст медорам. суруди миллӣ ояд ҳаргаҳе бар гӯш, мегирям. дами болошавии парчамаш хомӯш мегирям. муҳаббатномаи хешро ба он пайваста менозам, ба пеши пои бедории миллат саҷда месозам. худамро соҳиби мулки кӯҳанро дӯст медорам, ватанро дӯст медорам, ватанро дӯст медорам.